57 нафар иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва шахсони ба онҳо баробар кардашуда бо тӯҳфаҳои пулӣ қадр шуданд. Соли равон барои ҳар як нафар иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ ва шахсони ба онҳо баробар кардашуда аз ҳисоби президенти мамлакат ба ҳар як нафар 6000 сомонӣ ва аз ҳисоби раиси вилояти Хатлон 2500 сомонӣ ва аз ҳисоби раисони шаҳру ноҳияҳон низ маблағҳои муайян ҳамчун тӯҳфаи ҷашнӣ ва кӯмаки молиявӣ тақдим карда шуд. Дар шаҳри Бухтар ҳамагӣ 4 нафар иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ сукунат доранд. Ба ин падарони шуҷоъ тӯҳфаҳои пулӣ президенти мамлакат, раиси вилоят ва раиси шаҳрро дар вазъияти хотирмон тақдим доштанд. Муҳаммади Ҳамроев яке аз ин пирони нуронӣ маҳсуб меёбад, ки дар гузашта барои амнияту субот ва озодии башарият дар сангарҳои хунин зидди фашизм ҷангидааст. Намояндаи мақомоти ҷояи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Бухтар ба айёдати ин ҷанговари диловар ва дигар иштирокчиёни ҷанги бузурги ватании шаҳри Бухтар рафт